Ассалому алейкум, тамошабинони азизу меҳрубони ма. Ура! Ма беҳад хурсандам. Мошаллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Ма билет гирифтам. 29 май ма уже дар Тоҷикистон, дар ватани азиз монам. Тайёрӣ уже ба конференсия. Конференсия бомбически мегзара. Кадоме ки то ҳол дар ширкати Фаберлик регистратсия кардагӣ нест, срочно дар WhatsApp ма бинависен, роҳи бизнеса нишон метиҳам ва бо ма дидорбинӣ бо ма 6 июл дар шаҳри Душанбе дар гостиницаи Сирения дар меҳмонхонаи калони Мошоллоҳш конференсиямона мегузаронем. Ҳамаи шуморо ма иншоаллоҳ Тоҷикистон ба пеш интизорам. Ассалому алейкум, тамошабинони азизу меҳрубони ма. Ура! Ма беҳад хурсандам.